Аввало, ассалому алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза барномаи мо диден, ман барномае сар мекунам ҳамчун роҳбари ҳаракати сиёсии мардуми демократии Тоҷикистон. Аммо имрӯз, 7 июни соли 2026, ман фаҳмонда метиҳам, ки системаи Эмомали Раҳмон чӣ хел кор мекунад. Он чизе ки аз таҷриба, аз 29 соле ки ман гузарондагӣ, факту далел, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба исбот кардагӣ, яъне ки ман ки ҳуқуқшинос ҳастам, медонтон, ки зафиксировать мекунам, ҳуҷҷатгузорӣ мекунӣ, далел пешниҳод мекунӣ. Хеле гап задан қати дунё идора намешавад. Ва шумо фаҳмонда метиҳам, ки бояд ҳар як инсон бояд чӣ кор кунем. Ҳамин ин запись, мақсади ҳамин барнома мақсади ҷудоиандозӣ, ихтилоф андохтан не, чӣ ҳарду ҷониба, чӣ бояд мухолифоям фаҳмад, чӣ ҷониби ҳукумат. Фаҳмидем, ин аз таҷриба, аз таҷрибаи ман, ки ман чӣ он тарафаш биям кор кардагӣ, медонам, ҳамаша зафиксировать кардам. Бояд мо чӣ кор кунем, ки давлата наҷот диҳем, миллата наҷот диҳем, халқа сарҷамъ кунем. Фаҳмидем? Барои ҳамон имрӯз, 7 июни соли 2026, ба муносибати 29-уми солгарди оғози таъқибҳо, фишорҳо ва мубориза барои ҳақиқат, озодӣ ва адолат мо ин пахши мустақимро баргузор менамоем. Яъне аз 7 июни 1997 якум бор тӯҳмат карда будам, ман сафед шуда будам, 13 сола будам. Баъд ҳуқуқшинос шудам. Баъд ман шумо фаҳмонда медиҳам. Дар ин эфир дар бораи роҳи тайшуда, мубориза бар зидди беадолатӣ, арзиши озодӣ, ҳуқуқи инсон ва масъулияти шаҳрвандӣ сухан хоҳем гуфт. Ҳақиқатро метавон пинҳон кард, аммо нест карда наметавонад. Озодиро метавон маҳдуд кард, аммо аз дили мардум, аз вуҷуд, аз хун, аз природаи инсоният, ки инсоният ҷузъи природа, аз вай ҷудо карда наметавонад. Иқтибосҳо: озодӣ ҳеҷ гоҳ ихтиёрӣ аз ҷониби золим дода намешавад, бояд мубориза бурд. Ман муборизаон мегӯям, ки бояд мубориза бурд, мефаҳмонам шумо. Онро бояд мазлум талаб намояд. Вақте ки талаб мекунӣ, хаб мешинӣ, наметиҳам. Вақте ки ту мубориза мебарӣ, талаб мекунӣ, метиҳам. Мартин Лютер Кинг: беҳтар аст барои озодӣ мубориза бурдан, аз он ки тамоми умр ғуломона зиндагӣ кардан. Нелсон Мандела: ҳақиқат пирӯз мешавад. Махатма Ганди: ҳама вақт дур зе дур ё ба вақти муҳлати дароз, ҳама вақт ҳақиқат рӯи об мебурад, ҳақиқат ғолиб мебурад, ҳақиқате шикаста намешавад, ягон кас шикаста наметавонад. Ман аз таҷрибаам мегӯям, ки 29 сол ҳамаш ҳуҷҷатгузорӣ шуда, ки шумо медонед. Ҳуқуқҳои асосӣ тибқи ҳуқуқи байналмилалӣ, моддаи 19-и Эъломияи ҳуқуқи инсон, ҳуқуқ ба озодии ақида ва баён, моддаи 20, ҳуқуқ ба озодии ҷамоат ва иттиҳодияҳо, моддаи 9, ҳеҷ кас набояд худсарона боздошт ё бадарға карда шавад. Мувофиқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 16, ҳаёт, шараф ва ҳуқуқҳои инсон дахлнопазиранд. Моддаи 17, ҳамаи шаҳрвандон дар назди қонун баробаранд. Моддаи 30, ҳар шахс ҳуқуқ ба озодии сухан ва ақида дорад. Шиори эфир: рӯшноӣ, ҳақиқат, адолат ва озодиро, озодии миллатро метавон хомӯш кард, на бо пул хомӯш карда намешавад, наметавон хомӯш кард, на бо пул, на ба зар, на ба зӯрӣ, зулм. Ба эфир ҳамроҳ шавед, андешаи худро баён намоед ва дар бораи ояндаи озодии озод, ояндаи озод, одилона ва демократии Тоҷикистон суҳбат кунем. Анакун гӯш кунем. Ман гуфтам, системае ки сохта буд Эмомалӣ Раҳмон аз соли 7 июни 1997, ҳоли 13 сола ман гуфта будам, чӣ хел система кор мекунад, муайян мекунанд. Ҳамун системое ки ҳамун системаи давлатӣ ҳай. Дар гирду атрофи Эмомалӣ Раҳмон аст ва ҳамун моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муайян кардани сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ. Ва яъне шоҳ, гуфтам, антенна муайян мекунад, фаҳмидем, предыдущие медонад, яъне ки муайян мекунад, баъд институтҳои давлатӣ метиҳад, институтҳои давлатӣ кор мекунад. А 7-уми июн вақте ки мебинад, ки ман ки чӣ мефаҳмад, тӯҳмата сар мекунад, сафед. Ман муборизама сар мекунам, 13 солагӣ ман сафед мекунам, армия хизмат мекунам, чи 2 сол мехонам, 5 сол ҳуқуқшиносӣ мехонам, муфаттиш мешам, муфаттиши калон мешам, оперативник мешам, оперативник, коргари фаврӣ калон, чӣ мешам, ҳамун ваколатдори калони оперативӣ шӯъбаи кофтукор. Ман ҳаме ҳамина общий мегирем. Муҳоҷирати меҳнативиам будим, муҳоҷири сиёсиам шудим, ин тарафшам изучать кардам. Ҳаме ҳамина промежуточка мегирем, ки системаи Эмомалӣ Раҳмон сохта, чӣ хел сохта шудагӣ. Вақте ки пеш аз оштии миллӣ нигоҳ кунем, пеш оли 27-ми 1997 оштии миллӣ шуд ку, ино уже переговор бурафтоса буд ку, уже 7-уми июн ва 7-уми июни 1997 уже переидущий, яъне ки ҳамун сутуми давлат, ки ҳамун шоҳ, ҳамун антенна ҳаст, гӯем агар, ана ҳамуна шикастанӣ мешаванд, яъне ки бо насли худошона овардан ба оянда система месозанд. Чӣ гуна система? Ҳамин система ягонташ кор накард. Барои он ки кор мекард, ҳолати Тоҷикистон бояд ҳама дуруст фаҳмед, чӣ ҷониби ҳукумат, чӣ мухолиф, бояд дуруст кор мекард системаи сохтагии шумо. Яъне мозг нести, ҳамун хонаи оруба, яъне ки ҳамун матка нест, мозг ки нест, кор намекунад. Ҳазор зӯр зани, ҳамун даври Раҳмон Набиев кор накард ку, анамихи система кор мекунад. То мозг ҳаст, кор мекунад. Вақте ки ман нестам, кор намекунад. Любой кор кунед, ман гуфтагӣ будам, бо мекунам шумо. Лекин миллати тоҷик бояд мо чӣ кор кунем барои он ки ана ҳамин кор накардана сабабаш ман шумо мегӯям. Ана ин эфири мо бошад, агар ана ин эфири мо бошад, ана ин сурата мегирем. Рӯшноии ҳақиқат, адолат, озодӣ миллатро наметавон хомӯш кард, на бо пул, на бо зар, на ба зӯр, яъне зулм намешавад. 29 сол мана ин коллапса нигоҳ мекунем. Ина ман фаҳмонда дода будам он дафъанги, анализ мекунем катаклизмоя, катастрофа, ҳамун вообще ҳатто ҳамун системаи банкӣ кор накардан, инфляция омадана, ҳамаша анализ мекунитон, худотон таҳлил мекунитон, фаҳмитон? Ҳатто инамин таксист боши, мошинат кор намекунад, бовар кун, вай природа, вай ҳамахе кор мекунад, коллапс мебиёд, минус ба мерад, яъне фаҳмитон, зарараш де. Мисол инами, мисол инами солдато, инами солдатои мурданиша ҳисоб кунтон. Ман накардоси, ама инамҷо мешинам, анализ кунтон. Ана ин одамо, мисол, ҷабр дида, ҳамиқа одама зиндон кардитон, қатл, куштор, барои чӣ? Барои насли ҷавонотон овардан, фаҳмитон? Вай системаотон кор намекунад, ки анакун анализ мекунем бо гашта, ки мана ана иқа одам муҳоҷир, мухолиф, саргардон, анеқе одам бо он тараф истода стратегия придумать бикунуду миллата ҷудо кунему таъқиб кунем. Бояд ана ҳамин, ин ҳамин группа, ана ҳамин суратҳое ки дидостон, правильно, шумо дуруст фаҳмитон, ҳама Эмомали Раҳмон сар кара, оилаш сар кара, ана ин системаям бояд, мухолифоям бояд дуруст фаҳмид. Ино ҳамун ваётон, ҳамун системаҳотон, яъне ки замыкание дод ва ино ҷабрдида шуд, фаҳмидтон? Ман ин коллапс омад, оли ин саршавиш, оли бадтар мешад, шумо мебинитон, давом додан гиритон. Бояд чӣ кор кард? Ина ин системае ки 29 сол ман худам анализ гузаронда, таҳлил карда баромадем. Системи шумо дар асоси чӣ гуна роҳ кор мекунад, анаку ман шумо мефаҳмам. Бояд ана ҳамун система ҳамаша барҳам дод, барҳам дод, яъне ки аз сар сохт. Вақте ки аз гузариш омадем ку, гузариш, мисол, аз коммунистӣ ба демократӣ, ҳамаи системаи нав сохтем ку, медонитон, яъне реконструксия кардан дар кор, реконструксияш яъне сохтан дар кор, фаҳмидем? Мақсад Рустама овардан буд, намешад. Ман шумо муфтосиям, фаҳмидтон? Замона дигар шуд. Асри санг буд, ас ҷиноят кунӣ, санг ба менависанд, яъне дарҷ мекарданд. Асри оҳан шуд, шумо фаҳмидтон, инсоният асри оҳан ба гузашт, свиткҳои оҳанин ба қайд мекард. Асри коғаз шуд, қалам кати картотекао ба қайд мекардаги шуданд ҷиноятҳои инсонӣ. Асри технология шуд, ҳама кори шумо ин ҳами ҳозир нишон додагим, ҳамаш дар ин технология бу ҳаст. Ҳам чат GPT, искусственный интеллектҳо, бо худотонро савол метон, чӣ роҳбар бошӣ? Ҳар касе, аммо Эмомали Раҳмон то поёниша савол мети, худата мебурорад, факту рақамат, ки ту кистӣ. Ҷиноятта навис, ҷиноятта навис. Хеле ман кистам, президент нанавис. Ту оё ман нависад, аҳмо Эмомали Раҳмон сар кард, оё ман диктатор ҳастам ё не, нависад, мубурорад. Аҳмо Эмомали, аҳмо Рустам сар кард, нависад, ки оё ман алоқа бо Гулмурод Ҳалимов доштам ё не, мубурорад. Фаҳмидто? Ҳама хел замон ба гузаштем мо, яъне ки ҳамин антенна бояд ҷош ба бошад. Пеш мавҷа, например, ман антеннам бош, дигар хони ман ба кабел хӯш мекард ё мавҷи мана дузда телевизорат нишон медод. Но асри цифровой гузаштем, гуфти бобои Эмомали Раҳмон, цифровой технология, яъне ки то ҳамон худаш ҳамон реле набошад, кор намекунад. Анамин коллапсо мебиёд. Инами ҳар куҷое ки кор мекунад, хатогӣ ба роҳ метиҳад. Ин ҳамин системаи давлатӣ бошад, агар, например, агар гирим, мана ҳозир ман нишон додам системаи давлатӣ, ина системаи давлатӣ бошад, агар ина ҳозир нигоҳ кунтон, ҳамаи ҳамина бояд аз нав сохт. Ин ҳамин системаи давлатӣ бошад, ин ҳамино ҳамаш одамошон ҳаст берун ба барои муайян кардан, филтр кардан, як ҷанги шаҳрвандии онлайнӣ кардан, фаҳмидто? Ё ана ин системае, ки бо ҳамуноям алоқаю робитаю ҳарчи доштанд, ана ино ҷабрдида, коллапс. Ана ин проблема, ки проблема сар зад, а пушти инем бозӣ. Ана ин проблема, ки сар задост, оли аин бадтар мешавад, гуфтам ман. Но роҳи ҳаминро чӣ тавр бояд ҳал кард? Бояд аз бунбаст гузариш бурафтост. Ҳамаи ҳамсоя кишварҳо гузаштост, Тоҷикистон гузашта нашуда. Системае, ки Эмомали Раҳмон дар давоми 29 сол ман қайд карда, зафиксировать карда, то суди Гага, то тамоми ҷое ман пешниҳод кардем. Фаҳмтон? Якум инсоне, ки Эмомали Раҳмон ҳамин суди Гага ба ки дод, гӯдагар навистон, ҳамун гирифта монтон, мегӯяд Дадабои Физатулло. Фаҳмитон? Барои он ки ман 29 сол гуфтосиам, ки факт ҷамъ кардам. Чӣ ба ин аз 13 солагӣ ман ба чаққа шуд, ман чӣ кор кардам ин ба? Фаҳмите? Якум, дар ҳамаи ҳамин системаи сохтаи Эмомалӣ Раҳмон, оилааш ва кланаш, қатл, куштор, таъқиб, таҷовуз, туҳмат, зиндонӣ, геноцид, этноцид, репрессия, цифровой код ҳаст. Яъне ки ҳамаш ба шумо медонтон, ки цифровой коди зодрӯзи худаш, зодрӯзи ҳарчи, зодрӯзи бачаша сохтагӣ, зодрӯзи ҳамун код, ҳамун реле, антенна подгонять кардаги дия. Антенна, яъне 220 волт бошад ё 170 волт бошад, 170 теорӣ кардаги, 190 бошад, 19 кардаги, фаҳмидтон? Ҳамун кабела теорӣ кардаги. Барои ҳамин якум бояд халқ огоҳ бош, ки Эмомали Раҳмон, оила ва клан, якум системаш ворид. Вақте ки мебинанд, ки оила сар мекунад, ҳар як инсон оила, ин камбудӣ, яъне ки ман не, ин камбудии Эмомали Раҳмон қати командаш, системаҳо кард. Но ман гуфтам, бартараф кардан, роҳи ҳаллаша ёфтам. Ҳама халқ ҳастем, як попробовать кардан, гуфти гапо, як занем, кабела тӯғри кунем, кани антеннао меқапад, Рустам монда метонем, мегуфтам. Но иқа коллапс ба овардосиян, дальше мерад, бо батар шуда мегирад, беҳтар намешавад, бовар кунтон. Яъне ворид кардани шахси наздик, оила сар мекунем. Оила вақте ки мебинтон, ки ман ҳамун записьонро гуфтагим, 5 сол боз мекунем, вақте ки фарзандат лидерский качество дорад, ораторский качество дорад, ум ақлӣ дорад, дониш дорад, фарзанди ҳар кадома касе бошӣ, ё даруни ҳизба ҳастӣ, даруни Тоҷикистон ба мақомот бикор мекунӣ, система бикор мекунӣ, савод дорӣ, эҳтиёт бош. Якум системаш ворид мекунад барои туя муттаҳам кара, кор фаҳмондан, ҳамчун ғулом оилат ба хонаводат ба, фаҳмидӣ, ҷои кор сохтани, проблемаи идорашаванда, психологически пресс мекунад. Яъне ки як проблемаи создавать мекунанд, ки ту ҳамун ки банд мешӣ, анализ кара натонӣ. Фаҳмидтон? Искусственно мекунанд, фаҳмиди? Ё шароитта қим мекунанд, ё кор наметиҳанд, ё маблағи яки қарздор мешӣ, банкрот. Ин ҳамаша сохта мекунад Эмомали Раҳмон, барои он ки ту мағзи сар дорӣ, ту вай бояд ғулом боем кор кунӣ, ақли туя, дониши туя барои репрессия, геноциди миллат сарф кунад вай. Фаҳмидтон? Барои ҳамин дода нашавитон. Ман гуфтагӣ, фаҳмидтон? Ҳамадба агар дуюм, дуюмаш мегузарем. Якум системашам ки ворид мекунад оилаба. Дуюмаш, агар коргар бошӣ, сохтани тӯҳмат, дурӯғ ҳамаи дар ҳамаи лаҳза. Коргари давлат бошӣ, ман коргари система коргарги 10 сол кор карда бошам, 10 сол шабу рӯз, 365 рӯз дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор карда бошам, агар ҳамин касе Душанбе ба кор карди, 365 рӯз боз кард, 300 рӯзаш казарма дар Душанбе. Фаҳмидтон? Ҳамин кабинет хо мери, кор мекунӣ постоянно. Яъне ки дар ҷои коратам искусственный, вақте ки ту актив ҳастӣ, лидерский качество дорӣ, донишат фарқ мекунад аз дигаро, сохтани ҳар гуна тӯҳмат, подставаҳо. Фаҳмидтон? Касе ки ҳатто дохил ба бошӣ, ту донӣ, падари ман ҳизби Наҳзат набуд, ҳизби Халқи Демократӣ набуд, ҳизби коммунистӣ набуд. Ман просто ягон ҳафт пуштам аъзои ҳизбам набуд. Ман аз таҷрибаам гуфтосиям, таҷрибаи зиндагӣ 29 сол. Фаҳмидтон? Барои ҳамон огоҳ бошӣ, чӣ блогер ҳастӣ, тамоми қишри ҷомеа, ҳамин кор мекунӣ, бизнесмен ҳастӣ, духтур ҳастӣ, табиб ҳастӣ, коргари мақомот ҳастӣ, камтар ки соображение дору, анализ карда метавонӣ, мухолиф ҳастӣ, фаҳмидӣ, ҳушёр ҳастӣ байни мухолифҳо ва ту бояд донӣ, ки месозанд, искусственно месозанд, чтобы ту проблема бошӣ. Фаҳмидтон? Сеюма мегузарем. Коргар бошӣ, вайрон кардани оила, бадном кардан бо занҳо ва намояндагони клани худаш. Вақте ки мебинам, ки ту оиладор ҳастӣ, актив лидер ҳастӣ, донишат фарқ мекунад, яъне ки балаёқат ҳастӣ, гуфти гапо, ҳамон одама ҳаракат мекунанд, ки проблеми искусственный чикор кунанд, ворид кунанд, чи бӯҳрони иқтисодӣ ворид кунанд хонаводаашба, чи семейный конфликта созанд ба воситаи ҳамон агентҳошон, чи зан, чи мард. Фаҳмиди? Чи зан ба мардошонро қӯш мекунад, ягон марди ҳамун системи давлатӣ пул метиҳанд, маош метиҳанд, мошинои хушрӯ метиҳанд, занат ба движение мекунад, зана там хона вайрон мешавад. Ё мард бошӣ, зана подключать мекунанд, ҳамахе занакоя, ҳамахе клани худошон хоната вайрон мекунад. Ин аз таҷриба, фаҳмитон, фиксировать кара омдаги чиз. Баъд гӯш кунтон: ба воситаи он беобрӯ сӯхтан мухолифони сохта аз клан дар зиндон, таъқиб ва реклама кардани онҳо. Яъне ки месозанд мухолифои сохта, аз ҳамуно лидер месозанд, чтобы оянда бо ҳамуна биёрану бо шумои қатл кунанд. Ин чиз биам бовар дода нашунтон. Мухолифи аслӣ, ман мегӯм, тамоми давлати дунё баравӣ, паноҳанда наметиҳам. Фаҳмитон? Ман ростша мегӯм, ман таҷрибаи ман шумо анализ кунтон. 8 солу имрӯз 8 моҳу 15 рӯз шуд, ман инами мегардам тамоми дунё. Фаҳмитон? Убежище наметиҳад. Чӣ хел, фаҳмидтон? Барои он ки ҳамкории иқтисодӣ, дипломатӣ, амниятӣ, дига дига корҳо ҳаст. Фаҳмидтон? Барои ҳамон танҳо муайян каран, муайян каран, ин аминои муайян каран, инам хел муайян каран, муайян каран, шикор каран. Фаҳмидтон? Ин аминҷо ман нишон додам, муайян каран, ин амихе филтр, фильтрация мегӯям ку. Ино записҳои ки аҳамиятитон шумо, записҳои, например, записҳои Муҳиддин Кабирӣ, записҳои ҳатто Эмомалӣ Раҳмону худаш аҳамиятито мегӯяд, ки чи як калимае истифода мебарад ино. Яъне ки Эмомалӣ Раҳмон мегӯяд, ки гузариш ё поккорӣ мегӯяд Эмомалӣ Раҳмон, поккорӣ мегӯяд Эмомалӣ Раҳмон, инаш фильтрация мегӯяд. Записҳошон ҳай, искусственный интеллект биёнтен, ёфта метиҳад шуморо. Ино уже гирехта наметавонад ягон кас. Но ин чизҳое бояд ба манфиати бадӣ истифода бурдан дар кор не. Ин чиза мо бояд проблемаи решать кунем. Ин коллапсое ман нишон додасам, проблема пушти чӣ сар зад, яъне замыкание дод, ҳамин программаҳои сохтагиҳошон замыкание дод, ана ино жертва шуд ҳама. Фаҳмидтон? Мо бояд проблемаи ҳал кунем. Фаҳмидтон? Ина инҷа замыкание дод, коллапс мешавад. Фаҳмидтон? Мо бояд проблемая ҳал кунем, проблемая. Барои ҳамон ба воситаи ба обрӯ кардан одамо заҳр метиҳам, асосан заҳр метиҳам. Ман заҳролуд шудагӣ, коғазоша ман ҳама ҷо пешниҳод кардагӣ. Заҳр метиҳанд, суиқасд, куштор ва куштор бо одамони наздик содир мекунанд. Ҳамон одами наздика ворид мекунанд, дӯстон, аз намояндагони клани худ ва кланҳои минтақа, ки бо ӯ ҳамкорӣ мекунад. Яъне ки клан, агар аз Суғд бошӣ, кланҳои Суғд ба ки вазифа додагӣ, анамунои истифода мебаранд бар зидди куштан. Ё агар бадахшонӣ бошӣ, ҳамоно ба вазифа додагӣ кланҳои Бадахшона анамуна истифода мебаранд, ки туя қатл кунанд. Яъне ки клано барои Рустам сари туя гурон раванд, якта чӣ созад, як ту як гунаҳкор созад. Кланои ҳама минтақа, чи Хатлон, чи Бадахшон, чи ноҳияи тобеи марказ, ҳар ки вай подшоҳ, яъне Рустам агар ино лидер сохтани бошад, Рустам яъне бовариша, яъне Рустам бовар кунад, ки ҳамун вай ба хизмат мекунад, каллаша бурданаш даркор. Як суғдия подстава каран даркор, сиё каран даркор, сохтан даркор, амона каллаша ҳамба бурдан даркор. Мефаҳмитон шумо? Ана ин чиз, ана ҳамон ба шумо бояд донитон ин чиза. Баъд асосан истифода мебаранд кланҳои барои куштан, қатл, ҳамун заҳр додан кланҳои истифода мебаранд. Кланҳои асосан барои даруни худошон ба Кӯлоб, Восе, Фархор, Муминобод, Ғарм, Каротегин аз фаҳмидем. Барои тарсондан ҳатто морг, моргайку, морг, моргу қабристоно мурдаҳои чие мегиранд, свежие мегиранд ино. Ҳатто ҳамун вақти ҷанг ба ҳамун одамое ки урусо қати ино кор карда буданд ку, барои мардум қатл кардан, ҳамунҷо биам мурдаҳое гирифта, дасту почка бурда, ҳар куҷо партофта, айку тақсим карда, тарс ба мебиёранд. Бояд натарсад миллат, фаҳмидӣ? Ҳамин ҳис кун, ман ҳастиям даруни ҳар як кадомат, бовар кун, фаҳмидӣ? Баъд дар хориҷ пешниҳод намудани тиҷорат бо истифода намудани яке аз шахсони дӯст ё наздик ё маъшуқа аз намояндагони клани ҳамун худошон, ҳамун клани идораша, ҳамун идора мекард, ки Хатлон, асосан мард, зан чӣ бошад, Кӯлоб, Восе, Муминобод, Фархор, Дангара, Ғарм, ҳамин хел як рафиқат мурод. Ман маблағҳошонро арест кардаги, суди шаҳри Альсфелд ба ҳамин хел системаи ташкил кардани будам, ки ман ба ман арест кардаги пулошон истодааст. Қариб 2021 ман арест карда будам пулошон. Баъд дар хориҷа барои тӯҳмат, суиқасд истифода мешавад. Намояндагони асосан дар хориҷа агар ту бошӣ, убежище пурса бошӣ, гуреза бошӣ, например, истифода намояндагони кадом минтақаи истифода мебаранд? Минтақаи Кӯлоб истифода мебаранд, минтақаи Ғарм, Восе, Шӯробод, Панҷакент, Афғонистон, Афғонистона истифода мебаранд. Ҷанг шудагиҳо гуфтосиям, ин Афғонистон, Покистон, Эрон, Русия, чечено истифода мебаранд, арабо истифода мебаранд, бовар кунтон, курдоя истифода мебаранд, барое ки шапошап шудагӣ, фиксировать шудагӣ, инам пешниҳод шудагӣ ҷомеаи ҷаҳонӣ. Яъне ки ҳамун ман шоҳ бошам, мегирӣ, дар ин ҷангал мепартоя, киҳо ҳуҷум мекунад, ҷанг кара, ҷанг кара, ҳама чиз муайян кара, ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод мекунад. Ҷиноятҳои байналмилалӣ Эмомалӣ, системаи сохтагии Эмомалӣ Раҳмона. Нӯҳум пункт: 24 ба 7 соат, 24 ба 7 рӯз, яъне шабу рӯз, ба воситаи мақомотҳои амниятии давлатҳое, ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 13, ресурс мегиранд, бойгари, тилло, алюмин, ҳар ки мегиранд, ба воситаи амнияти ҳамон давлатҳо Тоҷикистон ҳамон мегиранд бойгария, ба воситаи ҳамоно, яъне гӯш мекунанд, интернетат, ҳама чи контроль мешаванд. Медонам ку, паноҳанда наметиҳанд, просто информация аз ту скачать мекунанд, информация скачать мекунанд, вай ба метиҳанд, фаҳмиди? Ту объекти бизнес мешӣ. Яъне ки ба воситаи тӯҳмат организовать мекунанд, месозанд, спровоцировать мекунанд. Ин ҳамин лагероба, например, агар ман 7, 8 сол, 9 сол боз бошам, дурӯғ, ҳамин специально одамои нитоя оварда мемонанд, ки чиркин кунанд, наша кашад, наркотик кашад, фаҳмидон? Спровоцировать, часпо часпи мекунӣ. Яъне ки постоянно ҷанг ба қарор дорӣ. Яъне ки агар як рӯзат 24 соат бошад, 86 400 секунд бошад, ҳазору 440. минут бошад приблизительно, да, ҳамин хел бошад. Агар анамиқа ҳуҷум мекунам, ту озод, ту фикр накун, ки ором мистӣ. Не, ҳуҷум мекунам, фаҳмидто? Ҳатто берун биям. Ту ҳама вақт бояд, ман шумо фаҳмонда метиҳам, бояд ҳар як миллат ин чиза донад. Анам хел система сохтаги Эмомали Раҳмон течение ҳами қабл. Баъд даҳум, назорат мекунанд ба воситаи тӯҳмат сохтан, ба воситаи ҳамон агентҳои мақомоти давлатҳои Русия, Олмон, Амрико, касе ки моддаи 13 мегирад, Исроил, Израил, Эрон, Покистон, Британиё назорат каранд, подстава каранд, барои он ки ваё моддаи 13-и Тоҷикистоно мегирад, бойгариҳои Тоҷикистоно мегирад, моҳоно ҳамчун ғулом истифода мебарад. Мо озод нашудем баъди ҳамон Исмоили Сомонӣ аз соли 999, 1027 сол шуд, ки мо ғулом олем. Мефаҳмитон шумо? Озод нашудем. Ино просто ҳамоно ба хизмат мекунад барои моҳона қатл кардан. Фаҳмитон? Ҳама давлатҳо озод шуд: Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, намедонам, ҳама ҳамсоя, ҳатто Афғонистон озод шуд. На, ҳамино озод нашуд. Мефаҳмитон? Барои ки ино фурӯхта наметавонад озод шуда, барои он ки ҳамон давлатҳои абарқудрате, ки инои контрол мекунанд, нисбатошон компромат кардем. Фаҳмидтон? Даҳум, таъқиби мухолиф бо истифодаи гурӯҳҳои байналмилалии террористӣ ва наркокартел. Яъне агар ту мухолиф бошӣ, берин чи Русия бошӣ, чи Аврупо, чи Амрико, ҳамаи давлатҳо бошӣ, ҳама вақт ба воситаи международный наркотерроризм, чи ислам террористо, ки Рустам алоқа дорад, мегӯяд ки эй, мегӯяд, мисол, ман аз таҷриби худам мегӯям, мисол, ман терроризм ки мубориза бурдагӣ, чи мегӯям, ки ин бар зидди дин, мегӯяд, дина истифода мебаранд. Но вақте ки ҳайку инам наметавонанд, гашта наркотерроризм, наркокартел истифода, но наркокартел, ки зоҳиру поино алоқа дорад ку, анамуна истифода мебаранд, наркотерроризм. Фаҳмидтон? Бовар кунтон, ин чиз ҳамаи зафиксировать шудагӣ, ҳуҷҷатгузорӣ шуда, пешниҳод шудагӣ, ҳамин пунктҳо ҳамаш. Мухолифро нишон додан, агар аз дигар минтақа бошад, ба чашми дигари дигар динҳо, агар мухолиф аз дигар минтақа бошад, ба чашми дигар динҳо, забонҳо, ақидаҳо ва гурӯҳ, ҳизбу ҳизбҳо, ба монанди ҷанги, например, мана мисол, мисоли Украинаи, мисол, Русия ҷангиш агар гирем, агар ино худошон ҳам ин он тараф ба ёрдам мекунад Эмомали Раҳмон, ҳам ин тараф пул дорад. Пул дори, ту ҳам аспи сафед ба ставка мекунӣ, ҳам аспи сиёҳ ба, яъне фаҳмидто? Ё ҳам аспи сурх ба ставка мекунӣ, ҳам аспи сафед. Фаҳмидтон? Ана ҳаминам Эмомали Раҳмон худаш мумкин, агар ту аз дигар минтақа бошӣ, ман ин давлатҳо бошӣ, ино ана ҳамин бозие мекунад, ки ту як тарафа поддержка кунию, баъд оянда бо туя қатл кунад ба воситаи анамон давлатҳо. Фаҳмидан? Чи ба воситаи хадамотҳои амнияти Украина, чи ба воситаи хадамоти амнияти Русия. Барои ҳамон нейтрал нест, нейтрал нести, мезанад ба воситаи хоҷаошон. Фаҳмидтон? Фаҳмо? Яъне ки ё ҷанги Исроил ба Ғазза, например, як тараф мешку, агар тарафи Ғазза гирӣ, мегӯям, ки тарафи Ғазза гирифта, ба воситаи Исроил мезанад. Агар Аврупо боша, агар тарафи Ғазза шавӣ, гӯе ки ман мусулмонои Ғазза, мисол, ё мусулмон аст, дастгирӣ мекунам, гуфтӣ, ба воситаи Исроил туя ҳуҷум мекунам. Фаҳмидтон? Бовар кунтон. Ё ҷанги, мисол, ҳозир Эрону Исроилу Амрико рафтааст. Ана ҳамин ҷаба ту ба мегӯям, ки як тарафа интихоб кун, як тараф, мисол, Эрона ё сиё кун, ё Амрикои, ё Исроила сиё кун. Агар не, худошон ҳамаи бойгарӣ ҳамоно гуроҳ мебарад. Амрико, Исроил, яъне ки Исроил, давлати Израил, Тоҷикистон, яъне ки ман донишошона, чи Эронам, чи Эронам донишманд аст, уважать мекунам, исроилиёям донишманд аст. Ино маслиҳатҳои маслиҳат метиҳанд барои идора кардани ғуломо, яъне ки мардум. Фаҳмидтона? Баъд манфиат мегиранд, баъд мефурӯшанд идеяҳошона ино. Фаҳмидтон? Ва бо чунин метод ба яке аз тарафҳо вақте дастгирӣ карда, тарафи дигарро ба бар зидди ту истифода мекунанд. Вақте ки яке аз тарафа интихоб кардӣ, бар зидди ту ҳамона истифода мебаранд, барои он ки ино дипломатический корпус дорад давлат, ино рафтуомади дипломатӣ дорад. Ҳар ҷанг бошадам, ин тарафа поддержка мекунад, ин тарафа ҳам Ғазза ба Эмомали ном метиҳад, ҳам Изроил ба даркор шавад, яроқ метиҳад. Чӣ фаҳмидтон? Ё, например, ҳам Эрон ба рафта поддержка мекунад Эмомали Раҳмон, ҳам Амрико ба рафта айку бо маълумоти Эрона метиҳад. Мефаҳмидтон шумо? Ҳам кланаш қати. Ё, например, ҳам Украина ва ҳам тараф Русия ва солдату яроқ метиҳад, айн тараф бо Украина байку бо гашта, айн тараф бо через помощо пулу муллу хӯрок метиҳад. Яъне ки вақте ки одами пулдор бош, дигар, например, як скачка мемери, скачки аспҳо ҳайку, ҳамҷо мери, аспи, например, сурху сафед давидост, ставка кардан дар кор. Камбағал 20 сӯм дорад, бой 40 сӯм дорад. Бой метавонад ҳарду аспа ставка кунад, а ҳарду асп бурад. Инаш бой теда, ғолиб мубурод, яъне бой чиам, бой тедам. А камбағал чӣ? Камбағал якта асп ставка карданаш дар кор, ғолиб ё нейтральный, ё вообще ставка карданаш дар кор не. А ҳамунҷа ҳайку позитсияи нигоҳ карда, ана ҳама нигоҳ карда кор карданаш дар кор. Чӣ хел фаҳмидтон? Но чтобы угадать кардан ҳозира майдони сиёсии ҷаҳон ба бозӣ чӣ хел мубаровад, беҳад қин аст. Ман шумо мегӯям, Тоҷикистон надорад. Барои анамин ино коллапс ба омад, яъне ки замыкание дод системаҳошон, барои он ки дида наметавонанд. Моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кор намекунад, муайян кардани сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ кор намекунад. Эмомали Раҳмона чӣ сӯхтагӣ заредаш, ҳамо дигар давлатҳои мепурсад ва ё мегӯяд, ки ҳа, пулата ин Амрико ба ставка кун ё Изроил, намедонам, Ғаза ба ставка кун, ин мубурад, ҳамон бонда мегирад, хӯрдосям. Вақте ки ту намедонӣ, пулата дигар абархуд давлатҳои ҳатто гирду атрофат, ҳамсояҳо, вақте ки ту идора кара наметавонӣ, хоната чикор мекунад? Ҳамсоя тавонда тороҷ мекунад. Ана мехешидосоз Тоҷикистон ана ин ситуатсия қарор дорад. Муҳом буровардан омо дар кор, ин хатоги ман набуд. Дувоздаҳум, истифода бурдани гурӯҳҳои байналмилалии ҷиноятӣ, яъне радикальный ислам, радикальный исламский религиозный фанатико, на балки исламский фанатико, ҳамаи фанатикои христианиам фанатикашай, мисол, яҳудиам фанатикашай, исламский фанатика, анамунаям варзидат истифода мебарад, мусулмонам фанатикашай, анамуна истифода мебарад варзидат, ҳатто дина истифода мебарад да ба мансиб, барои он ки ино ҳамун группировка биям ва ё биям пул дакор ку, ҳар як дин ба хайрия мекунад ку, садақаи хайрия метонтона. Ҳамун христианоям як корошон хайр мегӯяд, ино финансировать мекунад, яҳудиёям, намедонам, ҳамун буддистам, ҳамая, фаҳмидед, чи ислома анами хел барзидат истифода мебарад. Фаҳмидтон? Анами хел группировкаоя радикальный фанатико, фаҳмидон? Баъд террористҳоя хизматҳои характери фашистӣ, ҳаракатҳои характери фашистӣ доштао ҳайку, анамуно биям ино финансировать мекунад, дар доми Аврупо любой ҷо бошад, анамунҷо биям ҳайку, через ҳамуноям туи ҳайку чӣ мекунад? Ликвидатсия мекунад, яъне ки ҳуҷум мекунад. Фаҳмидӣ? Бояд ҳар як мухолиф, ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон огоҳ бошад. Ҳама ҷо ба қӯш, чи террорист, чи ҷанго, ҳама ҷо ба Эмомали Раҳмон, яъне ки ставка мекунад, пулашаи ставка мекунад, барое ки ана ҳамун одамое ки чиша мекунад, ҳамон халал мерасонад, ҳамуно убрать кунад, кушад, яъне ки. Фаҳмидон? Баъд шантаж, изоляция кардан, ограничение, клевета. Клевета истифода мебарад асосан, ҳамон тӯҳмат, бӯҳтон, подстава. Барои ин доим бояд дон, бояд ҳаме ҳамина, чтобы преодолевать кунам ман гузаштагим. Барои чӣ мегӯям? Дониш дошта бошӣ, донише ки дониши ҳуқуқии байналмилалие дошта бошӣ, якум дониш дошта бошӣ, дуюм физически подготовка дошта бошӣ. Агар дониш дошта бошӣ, физически подготовка ҷангия натонӣ, ҷанг кара натонӣ, туи нест мекунам. Ман шумо рост шавам, фаҳмидто? Физически подготовка доштан дар кор. Баъд сабр. Сабр аз ҳама. 29 сол ту сабр мекунӣ, ту ҳамихе падаратам, мисол, падари мана куштагӣ, хонамо вайрон, ман гуфтагӣ, панҷ одами наздикама куштагӣ. Но ту бояд, агар агрессивный худта нишон тиҳӣ, ба воситаи қонунҳои байналмилалӣ туя меҷиқа, мегӯяд ки эй, агрессивный. Ҳама ина ту бояд чикор кунӣ? Преодолевать кунӣ, спокойно мубориза барӣ. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин танҳо ман мегӯям, ки п, ҳарфи п ба аҳамият дод, яъне ки п, ҳамун гуфтам ку, ҳамун пайи мӯҳри, ҳамун гӯштингир боштига, пайи мӯҳри худо дорад, пуштаи замина намерасад, ё пайғамбар, подшоҳ, президент. Моддаи 69 конститутсия, пай бурдани сиёсати хориҷӣ ва таваллуд мешавад, яъне антенна. Аз сабаби ана ҳамин буҳрон, коллапс ва омадани мо, ҳамаш ана ҳамин система аз кор буромадагӣ, системаи сохтаи Эмомалӣ Раҳмон. Вақте ки ҳамун коммунисти демократия гузаштем, коллапс омад ку, то Эмомалӣ наомад, ки сохта нашуд. Сохтам, идеолого, конститутсия навистам, байрақа кашидан ҳам, но кор накард. Ҳамон месозӣ механизма, ина сохтӣ, чтобы кнопкаи зер кунӣ, кор намекунад ва шоҳ дар кор зер мекунад, кор мекунад. Анамин ки замони мо технологияи, яъне ки цифровой ба гузашт. Ҳозир телефонотон, аҳамиятатон, шумо телефонат отпечатки пальцы ки кор мекунад, чи зрачки глазат ки кор мекунад, лицото мебинад, кор мекунад, гирон мешавад, правильно? Ана ҳамин политикаям анами хел ба мо гузарад. Ин асри санг гуфтам, инсон асри санг ба гузашт, асри оҳан ба гузашт, асри коғаз ба гузашт, асри цифровой ба гузашт. Яъне асри цифровой ба телефони туя ман кушода наметонам, мефаҳмед? Телефони туя ман отпечатки пальцы мен истифода бурда наметонам, но дасти ман дар кор, лицои ман дар кор, намедонам ҳама. Но ва ана ҳамин системаи давлатии дунё ва худи шоҳ дар кор, дунё ана эволюсия ҳамин ба гузашт. Но мана ин чизое ки рӯҳ дод, Эмомали Раҳмон чӣ кор кард? Эмомали Раҳмон ҳамаи ана ҳаминоям подводить кард. Агар гирим, агар инами одамоям, инами командаша гирим, ҳамино Эмомали Раҳмон ба хизмат мекунад. Эмомали Раҳмон чӣ кор кард? Ҳаминоям, яъне, подстава кард ҳамаша, ки следошон оиди ҷинояти геноцид, этноцид дар цифровой система монд, яъне картотекаи цифровой ҳамаи анамун ҷиноятҳои содир кардаги ино монд. Мефаҳмитон шумо? Ё ҳатто баъзе бояд хафа нашуд, ё ана ин системае ки ӯ сукати алоқа дошт, ана ҳаминоям следошон цифровой ба монд. Ина ман карагим не, ина дунёи эволюсияи гузариш кард. Мефаҳмитон шумо? Ана ино ҷабр дида шуд анамин бозиба. Мефаҳмитон шумо? Танҳо барои қудрат ба овардани ки Рустама, дигар чизе нест. Фаҳмидтон? Барои ҳамин бояд миллати тоҷик мо бояд аз ақл кор гирем, бояд проблемае решать кунем, проблемае ки ҷой дорад айни ҳол. Мефаҳмитон шумо? Ин проблемаи ман карагӣ нестиям, мегӯям бо шумо. Но чӣ тавр ана ҳамина ҳамаша проблемаи решать кард? Ҳамаш барои якта чиз буд, барои Рустама ба сари қудрат овардан. Фаҳмидтон? Рустама ба сари қудрат овардан буд, чтобы Рустам сари қудрат ба биёд, дигаро бо хизмат кунад ҳамон ба. Яъне ки фильтрация ё поккорӣ буд, поккорӣ, яъне ҷанги шаҳрвандӣ ба тариқи цифровой муайян кардан. Не ки ино ҷанги шаҳрвандии цифровой кардану ҷиноят ба даст задан, ҷиноят чиҳошон монд, следошон монд. Ҳозир анакун чӣ кор карда намедонам. Ҳозир анакун фирор кардан ба мақсад, лишь бы фирор кунам анакун. Лекин фирор кардан дар кор не, хатогӣ ислоҳ кардан дар кор. Як ҷоя бо ҳамин миллат, бо халқ, бо мардум, чӣ мухолиф, чӣ он тараф. Ман гуфтам, ин записи ман хислати ҷудоиандозӣ надорад, бо мегӯм, но бояд ситуация, яъне ки контрол кунем, ситуация контрол кардан дар кор. Чӣ лидерои он тараф будагӣ, чӣ лидерои ин тарафо будагӣ, мефаҳмитон шумо? Бояд контрол кард ин чиза. Контрол накунӣ, намешавад. Ман ҳамин якта сурата ёфтанӣ, чтобы фаҳмонам набурондоз. Хай, хулас, гӯш кунитон. Манамин одамое ки, манамин одамоям ҳамаша Эмомалӣ Раҳмон подстава кард. Инами одамоям, анами одамоям, анамин одамоям, фаҳмитон? Инами коллапс натиҷаш, фаҳмитон, чӣ гуна проблемая ҳал кард? Анакун мебиёем мо тамоми анамин буҳрони шудагия чӣ хел ҳал кард. Инҷа ба технократое ки Эмомалӣ Раҳмон ба кор мекунитон, технократо, шумо ба ман мегӯям, ки шумо фикр накунтон, ки чӣ инҷа ба гӯш мекунтон, ба нависак вай кор намекунад. Соли 89 ҳама одамои мӯйсафеди Бурстон конститутсия навистан, ҳамаша байрақҳое кашидан, байрақи Тоҷикистонро сохта буданд ҳам, но кор накард, то Эмомалӣ нашид ва кор намекунад. Мефаҳмитон шумо? Но ман ҳамиқа чиза гузашта бошам, 29 сол азоб кашида бошам, хона дар туҳмат, чанд бор суиқасд, заҳр додан, хун партофтан, намедонам, ман заҳри хӯрдагим ба фил мемуд. Ҳам филои Ҳиндустон ҳамаша мекуштон шумо, намедонам, ба заҳри ман ба додагиотон, намедонам, вай ҷодугарӣ хонданотон намешад, кор намекунад. Дунё дига эволюсия, дига дига, ҳамун мавҷ дига шуд. Яъне радиои манами мавҷ дорад, гӯима мавҷ, анамун шоҳам мавҷ дорад, мемонӣ, мавҷаш ки кор мекунад, ту вай намебинӣ, мавҷ ки кор мекунад. Намҷа мавҷ ондост, телефон кор кардост, правильно? Пеш телефон чӣ кати буд? Кабел кати буд, кор мекард. Баъд мана ҳозир хеле шудагӣ, радио антенна дошта. Ҳамо шумон антенни ман ба любой че метхон кор намекунад, вай худаш бошад, кор мекунад. Мефаҳмито? Набошад агар, манахе коллапс метиҳад. Ман анализ карда додаги шумо, фаҳмитон? Фаҳмитон? Коллапс метиҳад, коллапсе ки яъне ҳамаи ҳолат кӯҳ, ҳатто ҳамун кӯҳҳо энергия ба часпида меистад. Медонтон шумо, кӯҳ ба воситаи энергия. Касе ки физикоҳай, учёный ҳоҳай, ман учёный, ман ҳама чие хондам. Мефаҳмитон шумо? Ҳама наука я изучать карда буронда, шумо ма доказать карда додосям. Фаҳмитон, ки яъне ки ҳама чи ба воситаи энергия пайваст мешавад. Фаҳмитон? Вақте ки ана ҳамун худаш нест, кор намекунад, коллапс метиҳад. Шумо заданотон ки ман гуфтам, 29 сол, представить кунтон, 29 сол, аз 13 солагӣ мезанам, ман тан наметиҳам. Ман ҳозир тан метиҳам? Савол шумо, ҳамотон, ман тан наметиҳам, ман нест мекунам ҳамата, агар ҷанг кунам. Агар ман ҷанг намекунам, гуфтосиам, ман қасд намегирам, гуфтосиам, фаҳмидтон? Но попробовать каритон, ҳурмат мекунам ман касе, ман противник е ки, инсоне ки қати ман мубориза бурду, но шумо муборизаи ноадолатона, мефаҳмед? Ту дасти ту ба чӯб метиҳанд, яроқ метиҳанд, пул метиҳанд, тамоми халқи мана метиҳанд. Ман агар шоҳи аслӣ бошам, агар тамоми халқи мана ту ту худат ба мегирию, халқи ман хони мана чизашо фурӯхта, бо худама мезанӣ. Инами корро кардитон шумо 29 сол, но намешад ин чизо. Мефаҳмедтон шумо? Бояд чӣ кор кард? Проблемае чӣ тавр ҳал кард? Проблемаи танҳо якта чиз ман шуморо нишон медиҳам. Вай дафъа гуфтам, бо мегӯм, инам: биёед, якҷой шавед барои озодии давлат, миллат ва халқи тоҷик. Анамин ҳамино ба дахл дорад. Биёед, якҷой шавед барои озодии давлат, миллат ва халқи тоҷик, барои озодии манамин одамое ки баъзеш зинда монд, барои амманин батарайку коллапс ма наовардан, барои ҳайку давлата нест накардам. Чӣ хел фаҳмидто? Хулласи гап, якҷо шудан, якҷо. Ин бозиҳо сохта шуда буд барои фильтрация, барои Рустама сари қудрат ба овардан, насли навотон, насли ҷадидотонро, гуфти гапҳо, сари қудрат ба овардан. Фаҳмидтон? Не, аз рӯи якдигарфаҳмӣ кор мекунем. Бояд ягон кас ягон каса гунаҳкор накард. Чӣ фаҳмидтон? Ман аз таҷрибаам гуфтосиям, ки 29 сол, аз 13 солагӣ мубориза мебарам. 13 солагӣ ба тӯҳмат кардам, худоро сафед кардам. Ман 6 моҳ ман кашокаш мекардам, 6 моҳ ман давесид, ман сафед карда будам. Мефаҳмтон шумо? Коғаз дорам, ҷо меҷо пешниҳод кардагӣ. Мефаҳмтон шумо? Баъди вай ман армия рафтам, хизмат кардам. Баъди вай 5 сол хондам, 10 соли дига шабу рӯз кор кардам система ба муҳоҷирати меҳнатӣ ҳам будам, медонам, чӣ гап аст. Фаҳмтон? 2-3 сол муҳоҷири сиёсӣ мана 8 солу 8 моҳ, 8 моҳу 15 рӯз шуд. Ман ҳамаша медонам, ҳаме ҳамина зафиксировать каромдам. Одами басавод зафиксировать мекунад ку. Ман юрист, ман хурдим тӯҳмат дидосиам, ки чихе система сохтагӣ, зафиксировать кара, ҳуҷҷатгузорӣ кара, пешниҳод каросиам ҳар як чизотона. Ҳар як кадоме ки ҳаститон, як бор бовар кунтон, ин ҳамин одамое ки мана агар гирим, ки манамин одамо, манамин командаи Эмомали Раҳмона гирим, мана манамин одамое ки ҳукумати Эмомали Раҳмон ба кор мекунтон, шумо барои ман душман нестӣ. Ягонта фаҳмидӣ? Бо мегӯям, инами одамо як бор худотона савол титон. Системаи ҳамин чӣ ба, яъне асри гузариш, асри санг гуфтам, асри оҳан, асри варақ, коғазу қалам, асри технология. Пага шумо фарзанд доритон, набера доритон ва ё тоҷики ман аст, шумонам тоҷики ман ҳаститон, фаҳмидтон? Лекин барои нафс, барои мол, барои надодан, барои фарзанди эмом, Эмомали Раҳмон шуморо подстава кард. Ман шумо боз фаҳмонда медиҳам. Подстава ҳамунҷо ба навистон: оё ман ҳамин хел системаи Эмомали Раҳмон ба кор карда, ҷиноят бар зидди инсоният содир кардам ё не? Савол титон. Вай қайд ба гирифтаги, яъне картотека, доғи судӣ дорӣ. Оянда фарзанди ту, набери ту кор карда наметонад. Современный технология ин сари гузариш. Ҳоли мо он технологиямон дидосигем, ин сари гузариш, ина дошта намешад дигар. Мефаҳмтон шумо? Асри қаламу чия, коғаза дошта тонист. Шоҳо буд, ҳам вақтам намехост. Асри оҳан бамонад, асри санг бамонад, баъзеш тонист. Асри оҳан ба нагузарад, не мугузарад. Шумона ҷиноятотон дар қайди системамон. Фарзанд доритон шумо, набера доритон, агар набера дор ва оянда ҳамин хел технология кор мекунад. Оянда ҳозир и хелиш мебаромдост, оянда ҳаво ба хеле мекунӣ ва туя мебинад, полный анализ мекунад пӯсту хуну рагата. Медонӣ, ҳозир ҳаст ку, дилата соата мемонӣ, дилата месанҷӣ, давление та месанҷӣ, телефонат ба мемонӣ, программа дилу давление хуната месанҷӣ. Анами хел чиз уже зафиксировать мекунад шумоно, ҷиноятотона бар зидди инсоният ҳар кадомата. Ани одамоям ки он тараф ки ҳамкорӣ карда, баъзе мухолифои сиё карда, установить карда, фурӯхта мекунтон, шумонам афтидагӣ. Ман ино ҷабрдида аст, ман ино ҷабрдида шуду, қатл кардитон, куштор кардитон. Ани зафиксировать кард технология. Мефаҳмтон шумо? Искусственный интеллект ва интеллект дорад, худаш меқапад, меёвад ҷинояти туя. Не обязательно ки ту ягон кор кунем, телефонат ҷинояти туя мегӯ. Ту пушт ба истода, агар системаи репрессиония поддержка кунӣ, туя мегӯ уже. Барои ҳамон ман шумо мегӯям, системаи давлатӣ ба Эмомали Раҳмон чихе истифода бурд ҳамаи шумо. Анако ман шумо мефаҳмам, Эмомали Раҳмон вақте ки сари қудрат омад, мардуми, бо мегӯям, мардуми Хатлона ба воситаи армияи ҳамун Ӯзбекистон, Қазоқистон, ҳамун стран СНГ ки ҳамкорӣ мекунанд. Манам ҳозир бураба буромгар, акоҳом армия метиҳад, аммо Эмомалиам бурдан, армияш додан, даромад. Ҳамун Сурия ба гуфтам, унам бача ки Сурияи роҳбарашам Туркия рафт, армияш додан, даромад, гирифт. Ё Толибонам роҳбараш Покистон рафт, армия додан, гирифт. Аммо Эмомали Раҳмонам Ӯзбекистон бурдан, касе шоҳ бошад, равадагар акоҳош армия метиҳад. Зиқ нашавитон. Вақте ки хони ман ба фарзандон гӯш намекунад, акоҳо майко ҳамаи шоҳҳо як мешавад, армия метиҳад, мезанад, мукушад, мепартод ҳамая. Ман ин последний вариант. Милиса, ман милиса кор кардем ку, ахирон яроқа истифода мебарад. Аёдотон набурад, пешгирӣ мекунад, аввал мефаҳмонад. Ман шумо мана тарбия кардагӣ, ман ягон шумо душман не, но шуморо мезанам, бо мурури замон ҳамата кушта мепартам. Ман накунам, аммо давлатҳои гирду атрофу минтақаю абарқудратҳое ки инамин программаҳои шумо ба ёд дод, худошон мекушад, шумо нест мекунад. Вақти шумо гузашт, шумо ҳамина фаҳмидам. Барои ҳамон Эмомали Раҳмон чӣ кор кард? Эмомали Раҳмон ба воситаи ҳамон армияи дига давлатҳою мардуми вилояти Кӯлоб, кланои Кӯлоб, тамоми минтиқаи зад, Суғдия зад, Бадахшония зад, кушт, ариста ҳамон интеллигенсияша, донишмандоя қатл кард, Бадахшони, шаҳри Душанбе, ноҳи то кушт. Баъд Ғармию Қаротегин ки ҷанг карду, оштӣ шуду, Ғармию Қаротегиню Ғармию Кӯлобӣ як шуду, дига минтақа, Суғдӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи тобеи марказа задан, ҳамеша куштан ба дилу гурдаҳоша. Окей, баъди ин нигоҳ кунтон, хитрость а. Баъди ин кӯлобиҳоя минтақаи Хатлона бар зидди Ғармӣ карду, ғармиҳоя кушт. Шумо ин чиста шумо анализ кунедтон худотон, Чат GPT бенавистон, буроварда метиҳад, бовар кунедтон. Гӯш кунедтон, ғармиҳоя кушт. Баъд айку данғарагиҳое оварду, данғарагиҳо ки кӯлобиҳое кушт, хатлониҳоя. Представить кунед, нигоҳ кунтон. Анакун ҳозир данғарагиҳомон ку, оилаш ки калон шуд, набераҳош ҳамаш калон шуд. Ба воситаи оилаш дангарагиҳои нест карани. Карос уже. Уже бурафтаги ин процесс. Яъне ки дангарагиҳоша нест мекунад. Баъд бачаша мебиёрад. Миллата титу пора кард. Фаҳмиде? Барои бачаш шуда. Лекин Эмомалӣ Раҳмон нафс зурӣ кард. Ҳар чизе ки ҳаст, ҳамон чиз зурӣ кард. Фаҳмидтон? Ман гуфтагӣ будам, ман душман надорам. Вақте ки падар ҳамин ман ҳамин спортсмен ки ҳастиам, ҳамон инакда хурдӣ биям, ҳамон намедонам 6 солагиҳо медавидам саҳар қати мӯсафед, мӯсафеди падарам машқ мекардам. Баъд ҳамон вақто ман шумо мегӯям, ки инакда ҳамон мӯсафед мана абгон гундагар ҷонам мебиромад, я ман раш мекардам, ки чӯ ин мӯсафед мана абгон, падарам мана абгон мекунад, яъне ҳаман тез медавад гуфта. Фаҳмидто? Ҳамон боем ман душман надорам. Ман миллате дорам, ки савод, ақл, донише, ки он чизе ки ман ба Худо дод, ина миллат талаб кардаги а Худо, Худо ман ба дод. Ман ҳамихе мефаҳмам. Шумо ҳамун хунотонро пурситон, ҳар як қад оина ба истода гуфти Эмомалӣ Раҳмон, фаҳмиди, оина ба истода дилата зада нашад. Ин як бор ҳамин записи мана тамошо кун. Ман ҳама гуфтам, настоящий шумо илми дақиқ ки кор кунтон, дунё илми дақиқ ки идора мешавад. Записи Рустам амон гап зада нашад, пульсация дилата гӯш кун. Ҳамаи лидерои мо пульсацияша гӯш кун. Эмомалӣ амон пульсацияша гӯш кун, манамон пульсацияша гӯш кун. Чӣ фаҳмидӣ? Организмат мегӯяд. Фаҳмидӣ? Ҳамата ман ки ҳастиям? Шоҳа ҳама гирифта сохтагӣ не, ки ҳамаи аз шоҳ сохтагиш не. Шумо ҳамина фаҳмитон? Фаҳмитон? Обу замину хоку ҳам бо хок, замине ки болош ба истодӣ, обе ки мехӯрӣ ку, оба бар гуфтам, хока бар мехӯрӣ, намедонам, ҳоҷатхона мери ку, фаҳмидӣ? Занат ки хобу хез мекунӣ, мешӯӣ ку, ҳамон бо генетический коди ман ай, мӯҳри худовандӣ ки ман ба задагӣ ай. Мефаҳмед? Ту бар зидди ман мубуравӣ, 29 сол бурафтитон, бояд якҷо шуд сохт. Ин чизо ҳайку ман чизое ҳаст, ки инҷа ба гуфтанӣ нестиям. Ман гуфтам вай дафъаям, система ҳозир ҳама давлатҳо, давлатҳои ҳамсоя кишварам системи худошонро сохтост, яъне ки ҳамн системи цифровой ба гузаштани худошон вай кор намекунад. Ани шумо кор намекунад, коллапс инҷа хато коллапс шудан мекунад, замикание метиҳад, яъне ки энергия кор накардост. Природи Тоҷикистон аҳамиятитон, раъду барқҳои аҳамиятитон. Душанбе раъду барқҳо задост ку ҳар шаб, чува замикание додост? Ман каростия не, соаташ ки бинитон, чанд секунд раъду барқ метиҳад, чанд секунд замин муҷумад, чанд қа борон мезанад, куҷо мезанад, кадом координаты картаи Тоҷикистоно монтон, кадом координатае мезанад сел, борон, об, анамона ҳисоб кунитон, кӯ чапа мешавад, анамо объёме ки кубаша ҳисоб кунитон. Фаҳмидӣ? Вай замин мегӯяд, ки шумо нагӯитон, замин мегӯяд, ки шоҳам биёд, мегӯяд, соҳибам биёд болои ман мегӯяд. Мефаҳмитон? Шумо болош багаштон. Лекин ман мегӯям, ки ҳама ба вазифа мерасад. Ман гуфтагӣ, ман Эмомалӣ бобои Эмомалӣ Раҳмон нест. Бобои Эмомалӣ Раҳмон ҳамихе кард, но ман хел кардани нестиям. Ман гуфтагӣ, ман мехоҳам, ки як вазир бадахшонӣ бошад, як вазир, намедонам, хатлонӣ бошад, як вазир суғдӣ бошад, як вазир шаҳри Душанбе, ноҳияи тобеи марказ. Ҳама ҳукумати ҳамашумул гуфти бобои, ҳукумате ки ҳама кор мекунад, парламентӣ, якҷоя идеяи якҷоя маслиҳат карда, ҳам парламенти, президентӣ ҳафтсолия гирифтан, пешво мешвоя гирифтан. Фаҳмитон? Агар Эмомалӣ Раҳмон ки ҳамин коллапсро бурд, боз командае ки гирду атрофи Эмомалӣ Раҳмон ҳаст, ҳамон вақташ ба нигоҳ кунтон, ҳамон ке бинтон, записи Раҳмон Набиев айку, Раҳмон Набиев аэропорт ба ҳамун чӣ бикунам ку, аризаша менависад. Ҳамунҷо бинтон, ҳамун суғди аризи ҳамуна гирифтор, ҳамун суғди аризаша нависто, коғаза гирифта. Фаҳмидтон? Барои чӣ? Барои ки суғдиҳо доно буд. Суғдиҳо фикр кард, ки пушти якта нафси Раҳмон Набиев ҳамамо ҳама нест мешавад. Давлат додан дар кор, додан хуш. Ман шумо мегӯям, додан не, ман дар ини шумо калон шудагӣ, ҳамат кор мекунем, ягон киса пеш намекунам. Ман бовар кун, то ҳами чишмам нигоҳ кун, пеш намекунам. Қасд, ман Эмомали Раҳмон не, шумо фаҳмитон, фаҳмитон. Қасд гирам одаме, ки ман физически ҳам худам ба ҷавоб гуфта метавонам. Касе ки қати ман кор кардаги, медонам, умственный ҳам ҷавоб гуфта метавонам, финансовый ҳам ҷавоб гуфта метавонам, ҳама тарафа ман худам ба ҷавоб гуфта метавонам. И хел одам шумо представить кунтон, ки худо а худо народ, миллат талаб кард. Агар гирим, агар 999 бошим, агар 999 баъди пош хӯрдани давлати Исмоил Сомонӣ фақат моҳона дига давлатҳо забт кардан, забт кардан, ғулом кардан, туркош, турку, намедонам, арабо, британсо, турко, ҳама, фаҳмитон, монголо, ки русо забт карда омадан, ғулом карда омадан, давлатҳо гирифтан, фаҳмидан, забономое гирифтан. Лекин мо фаҳмидем, ана ҳамон одамо оҳу дод кашид, ки ман буромдам, ман анамин заминои замини анамин анамун соҳибое, ки анаминҷа идора мекунад, ҳаме ҳамун ҳамуна замина истода ман ҷанг кардам, якта худам, ягонта пеш 10 миллион халқ дорам, 10 миллион фарзанд дошта бошам, якташ наздики шудагиш не. Барои чӣ медонӣ? А нонаш мемонад, нон наметиҳад, хоҷаҳо наздик шавад, фаҳмидӣ? Не, ки ман уверен ҳастиям худам, фаҳмидтон? Ман Эмомали Раҳмон не, но ман қасд намегирам, но шумона бозӣ дорондан, шумона бозӣ дорондан, ки миллати худата нест кунӣ, давлати худата нест кунӣ, яъне ки фундаменти сутун, сутунпояи давлата мезанӣ, шоҳа давлата нест мекунӣ. Медонтон, шумо ҳамихи кара мебинам. Баъд хонаша тақсим мекунӣ. Ҳамсояҳо вақте ки мебинанд, ки ту миллати доно ҳастӣ, миллати тоҷик доно ҳаст, Самарқанд, Бухоро бисёр дину бисёр, яъне ба маърифат аст форсзабоно. Фаҳмитон? Касе ман ба навист, ки як одам ман ба постоянно менависад, ки ҳамҷо ман ҷавобата мегӯям. Забон, оиди забони форсӣ чӣ мегӯӣ? Забони форсӣ, ман мегӯям, ки забони форсӣ забони тоҷикӣ аст, тамом. Вақту соат омад, оиди гузариш ба ҳамин забона чӣ кара мегӯем, анализ кара мебуроем. Ҳамон донишмандои Тоҷикистон мешинад, ки мо сари қудрат маслиҳат мекунем, ягон проблема нест. Гӯё ки ман бар зидди ягон давлат ҳастиям, не, ягон чи нест. Барои ҳамон шумо бояд донитон, ки ҳамаи миллат, халқ, ман қасд намегирам, шумоно истифода бурд, дига давлатҳо истифода бурд, ҷиноят ба изотона мо, ман не, худотон кардед, бесаводӣ, беақлии системаи сохтагиҳотон. Одамои басавода зиндон кардитон, турма кардитон, куштитон донишмандоя ҳамаша. Кӣ монд баротон? Ба ҳамон одамое монд, ки ҳамин девол, намедонам, ин оҳан не, ҳамин инами, агар ин телефон не гӯигар, ин телефон бош, дигар айфон бош, дигар ин телефон, ин телефон не, ин оҳан гӯигар, ҳа, оҳан мегуфтаги омад. Ва ки давлат бурда намешавад, медонед шумо, давлата ҳамон вақт бурда мешавад, ки рӯй ба шишта мегӯяд: «Фаҳмидтон, хато гита, ҳей», мегӯяд, «ин инҷа хато карост». Но шумон дига бурда наметонтон, муайян кара наметонтон. Замона ҳамихе шуд, фаҳмидтон? Технология, ман гуфтам, телефони туя ман истифода бурда наметонам, фаҳмидтон? Барои он ки отпечатки пальцы туай, зрачки глаза, лицо тай фиксировать шудагӣ, ман бурда наметонам ай истифода, вай танҳо ту истифода бурда метавон. Ана ҳамин инсонам асри санг, гуфтам, асри оҳан ба гузашт, асри оҳан асри коғазу қалам ба гузашт, асри коғазу қалам цифровой ба гузашт. Яъне цифровой ба шумо сохта будитон, шумона проверка кард давлатҳои якум. Аз сеюм давлат якта дору ихтироъ мекунад, сеюм давлат пешниҳод мекунад, мехӯрад, аллергия паллергия натиҳадигар, побочный эффект натиҳадигар, баъд худошон ба истеҳсол мекунаду давлати дуюй себе ҳамон мефурӯшад мардум. Ана ҳамон боин шуморо чӣ кор кард? Асли анамин технология гузаштан ба Аз шумо Рустам сох день рождения оша подгонять кард, ҳамун мавҷба мавҷи 107 фм ба 19 12 1987 кард. Агар не, ман гуфтам, ҳаши нолҳафи 1985 сол таваллуд шуда. Фаҳмитон? Касе Данғара ба ҳай медонад. Гӯш кунтон, ана ҳамуно подгонять кард 107 фм код день рождения. Агар Эмомали Раҳмон айнаш панҷи даҳмоҳагӣ, панҷу да 15 мешавад, яки 1952 пеш ба мебиёртон, 15 мебиёртон, 16 мешавад. Барои ҳамун 16-ум сессия ани ман 19 мешавад, ду ҷами як се мешавад, се ҷами шиш нӯ мешавад, яки 1983 мебиёртон, 19 мешавад. Анами хеле дузидагӣ ина. 12 моҳагиш байку нигоҳ кунтон, яку нӯ да мешавад, ҳашту се, 83 бошад, ҳашту се 11 ё ду мешавад, яку як ду дакати 12 мешавад, 12 моҳи карги. Мефаҳмитон шумо? Шиш 1987 мегиртон, фаҳмитон? 1987 день рождения мешавад, ҳашту ҳафт 15 мешавад, 15, яку панҷ шиш, яке хуш мекунтон, ҳафт мешавад, байнда шишай июн. Медонтон шумо? Ана мехе подгонять кардаги, яъне ки штекера. Фаҳмитон? Шумо на якта Рустама не, Википедия медароитон, 12 даҳ 12-та касе ки ақлашай мо ҳамун якта музики русӣ мондагӣ оиди диктатор, анамҷо доскаҳай, ҳамун доскаи бинтон, меёитон киҳо. Фаҳмитон? Худотон баъд интернет ба дароитон, Википедия ба зодрӯзи ҳаминои бинтон. Яъне ки 12-та кабел теорӣ карда будам, ки подавить кунанд, энергия гирану идора кунанд. Ина давлатҳои абарқудрат, давлати сеюм ба эксперимент гузард. Но замину об, хок, фаҳмитона? Замину обу хок, ана ин чизае ку коллапс дод, яъне замин, природа дод. Фаҳмитона? Природа қабул накард. Халқ тарсончак, халқа зӯрӣ карда, халқ ҷин, но природа қабул накард. Фаҳмидтон? Природа барои он ки ман шумо ба мегӯям, ки инсон часть природа ҳастим, маҳон часть природа, яъне ки ранги инами просто ҳайвон дига хеле мебинад, байни худошон гап мезанад. Мо просто забон дорем, ақл дорем, дига чӣ дорем? Ҷонвар, парранда, намедонам, ҳар чизе ки бошад, моҳонам инсон часть природа ҳастем. Мехӯрим, мепӯшим, анамун устухону рагу пайвандотон, иликотон ва ҳамун лаҳзаи таваллудотон ҳаст кодишо. Гуфтам, момата гир, момат ҳамун куртаи чакан дӯхта бошад, 100 сол пеш, 150 сол пеш рӯймолашай, намедонам, тоқи боботай, фаҳмида, ё кордашай, ё намедонам, як мақбараҳай, хулухи пахсаки кардаги, ана ҳамуна бин, ҳисоб кун, зодрӯзи мана бин, зодрӯзи бобои Эмомали Раҳмона бин, Садриддин Айния бин, Ширин Шошотемир, Бобоҷон Ғафуров, ҳамае бин, то Исмоили Сомония бин, ҳамаи коди анамин шоҳҳо. Вай бобои туя вақташро ман набудам ва ҳама ҷо баҳай чуқурии Искандаркӯла бин, бараша бин, рав Норака бин, геси Роғуна бин, ҳисоб китоб боша, чанд чӣ мубурорад, ҳама ҷо баҳай. Медонтон шумо? Вай наметиҳад гравитация барои анамун организми худат наметиҳад. Душмани ман бошӣ, мана бад бинӣ, шояд гӯӣ ки ин намедонам ягон чӣ гӯӣ, но анамун организмат сбой метиҳад. Медонед, ман наука катифтосия, шумо халқи ман ҳаститон, ман шуморо душман не, ман илми дақиқ гирифтосиям, ки накун. Бояд ҳар чизе ки шуд, ҳар чизе ки кард, ҳар касе ки кард, бояд чӣ кор кард? Ман гуфтосиям, бо мегӯм, ана ҳамин команда агар бошад, агар ин ҳамин команда агар гирим, агар бояд биё якҷо шуд, барои чӣ мақсад шавем? Барои озодии давлат, миллат ва халқи тоҷик, нест нашудани Тоҷикистон. Анамин команда, ана ин команда, фаҳмидтон? Барои якҷо шудан барои халқ, миллат, давлат, барои Тоҷикистон нест нашудан, дига ҳеҷ. Бояд омад. Ман гуфтам, он чизое ки ҳаст барои сохтани давлат, таҳкурсии давлат ва оянда сири давлат ба медарод, ман инҷа ба гуфтанӣ нестем, инҷа майдони мегуфтагӣ нест. Ҳар касе ки чӣ аз ҷониби ҳукумат, чӣ аз ҷониби мухолиф ҷудоӣ меандозад тоҷика тоҷик ба анамин системи Эмомалӣ Раҳмон бо ин Фаҳмидӣ? Не, бояд мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, амният, Вазорати корҳои дохила, прокуратура, ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бояд ана ҳамин самтда кор кунад. Ҳар касе ки аз ҷониби ҳукумат анамин чӣ, ана инам тоҷик аст ҳамаш. Шумо якта чиза фаҳмитон, ана иноям ҳамаш тоҷик аст, мухолиф, фаҳмитон? Ана иноям ҳамаш тоҷик аст, ман шумо мегӯям, фаҳмитон? Ана ҳамина байнаш ба даромада ҷудо меандозад. Вазифаи мақомот чӣ аз ҷониби даруни ҳизбу ҳаракатҳои мухолифам касе ки ҷудо меандозад, муайян каранд, пешаша гирифтан, яъне ки нест кунито. Хел фаҳмидто? Ман супориш метиҳам, ҳамон одаме ки ҷудо меандозад барои манфиати шахсиш. Баъзе одамо, агентҳо, ман кор кардаги давлат ба ҳамин, агар маълумот биёрад, ҳамин чиҳо дия, ҳамун гумоштаҳо, агентҳо гӯймагар, 10та маълумот биёрдагар, нӯҳташ дурӯғ, бовар кунед, нӯҳташ дурӯғ. Ё қасд гирифтоз ягон ҷӯраш, ё ягон кори бад кард. Барои ҳамун нӯҳташ дурӯғ, якташ рост. Ман кор кардаги 10 сол, ҳамин 10та маълумот бибиёд, 10та ҳамин, агар ҳамин гумошта бошад, агар вом хӯрӣ, коргари фаврӣ касе бошад, агар вом хӯрад гумошташ, ки ҳамун 10та маълумот тиҳад, нӯҳташ дурӯғ. Ё қасд гирифтоз а як ҳамсояаш ё ҳамсинфаш, намедонам, як дӯстдухтараша хурдиш гирифтагӣ, ё як ҳамин Эмомали Раҳмон методош. Нӯҳташ дурӯғ, якташ рост маълумоташ. Яне барои ана ҳамун коргарои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ман шумо бегона нестиям, фаҳмитон? Шумо бояд ин чиза назорат кунедон. Касе ки шабакаҳои иҷтимоӣ ба шишта ҷудоӣ андохтост, ман гуфтосиям, иноя ҳама хел титкара партофтае ки мухолифо, ҳамин баъзе одамотон ҳаминҷа фирсонтон, худотон агентотон буд, ҳамин тараф фирсонтон, ино бо мақомотҳои дига давлат ки кор карда, ино ба бо гумошта шуд. Ино ягонташ намехоҳад, ки Тоҷикистон обод шавад ё пеш равад. Медонтон шумо ҳамин? Ман шумо ростша мегӯям, ман ягон касо подчиняться намекунам ғайри хокам, обам, миллатам. Гуфта будам, ман шумо дига чизе надорам ман ки подчиняться кунам, на зан, на фарзанд, ҳичи надорам ки ман дига гӯш кунам ягон кас. Ҳамо хокаму обаму халқам ба подчиняться мекунам. Хел фаҳмидтон? Ман шумо гуфтосиам, ки аксари ин инам ҷоба омда бо ҳамин амниятҳои мақомотҳои ҳар давлат ки кор карда, ҷудоя андозад, тоҷик тоҷика куша. Мефаҳмидтон шумо? Вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ анамина муайян кардан, чӣ мухолиф бошад, фаҳмидон? Он тараф будаги коргарои ҳукумат ба маслиҳати ман ки мост сохтан. Мост, моста медонтон чи? Яъне ки кӯпрук, одамои донишмандотон ай вай девонҳои набурортон, мухолифои сиё кунанд, не, фаҳмитон? Одамои баақлотон ҳай мубуроитон, қатиш суҳбат мекунитон, телефон кати, шабакаи иҷтимоӣ ба не. Худотон беҳаминам тамом реклама шудагӣ. Чат GPT ба коротон навистон, мубурот ҳамад, чӣ ҳамун сиёсатмадорту, чӣ олимат, чӣ идеологат, чӣ технократат, чӣ политический гений. Экрани калонба мебурораму, шумо гап занед, мо гӯш мекунем шумо экрани калонба. Мақсад якта, ҳамин режима нобуд кардан, ай бародар. Ака, ҳамин ҳамаи мухолифо биромада гап зеста, гап зеста, чандин солҳо шид, ягон натиҷа нест. Барои он ки 99 фоизи мардум чоплус шидагай, ҷамшуд шидагай. Ака, рости гап, ҳеҷ умеде нест, ки ёра сарҷам карданда. Ҳамин гап мезана, ҳама гап мезана, гап мезана, ҳамин гапо ҳаво дар рафта истайда. Ягон роҳи дигарша дидан дар курай мегум да барои. Не, мо бояд акун якта чиз дия, ман шумома мегӯям, аз рӯи таҷрибам мегӯям, фаҳмидед? Таҷриба мегӯям. Ман 8 солу 8 моҳу 15 рӯз шуд дар мухолифат. Ман имрӯз, фаҳмидед, ман ҳама, ман чи дия, число ҳамаша медонам, соатош бадида. Ҳаминҷа ба ин давлатое ки ҳастим, мо қарор дорим, Амрико, Аврупо, ҳар давлате ки бошем, ту бояд фаҳм, ин давлатҳо ягон вақт мухолифои якҷо шуданаша, якдо буданаша намехоҳад, ки барои он ки Тоҷикистон ки ҳамкорӣ дорад. Ҳамкории дипломатӣ, иқтисодӣ, фаҳмидед, амниятӣ, фаҳмидед. Барои ҳамун чиз бисёр мухолифо фикран, ақлан, ҳиссан якҷо ҳастанд. Ман ҳис мекунам ин чиза, фаҳмидед, ман суҳбат мекунам, лекин метарсанд, ки ино пресс мекунад. Пресс чӣ хел? Ҳар дафъае ки ман арӯи манамин канала как як как эксперт, экспериментный канал шодим, гӯема, ҳамин проекти мо ҳамин ки киҳо помех метиҳад миллати тоҷика якҷо шуданаш, фаҳмиди? Ҳатто мухолифам ҳаминҷа. Ба вақте ки ман, агар аҳамият дода бошӣ, перол сол барои якҷо шудан барнома кардам, сета барнома кардам, сета барнома даъват кардам ҳамая, ҳар як кас ба отдельно пригласительный фирсондам. Имсол карани ман ҳамин кора. Вақте ки ҳамоно караму натиҷаша дидам, худам ба мебинам, ман чӣ хел коғазо мебиёд, чӣ хел реаксия метиҳад, фаҳмида, ҷомеаи байналмилалӣ, фаҳмидӣ? Вақте ки реаксия метиҳанд, давление мекунанд, давление сол ба сол кам шудо созем. Хел фаҳмидӣ? Ман ҳамина эксперимент кардам, фаҳмидӣ, онлайн режим кардем. Барои ҳамун вақти якҷо шудан расидагӣ, вай давлатҳоям уже, ин давлатҳоям уже эффект не, ино медонад, ки уже халқи тоҷик ҳама чие медонад, фаҳмидӣ? Аммо вақте ки ман ҳамин як чиз фиреб карда гирифтам, мегирам, себ мебиёрӣ, себата 5 сӯми харида гирифтам, мегирам, не ки себи ту 10 сӯм, баъд ту медонӣ, ки дар ми бозор ба 10 сӯм будааст, ин дафъа шо биёйгар, ман 10 сӯми мехарам. Чӣ хел, фаҳмидӣ? Ин ҳамин хел ҳамон боем ин миллатам, анамин давлатҳоям фаҳмед, ки ҳамаи бозии пушти ҳамунобиам ҳамино худошон ҳай. Яъне ки яке аз функсияи байналмилалӣ, мисол, қонун дар бораи гуреза 1951, 56, конвенсияи гурезаҳо қабул шудагӣ. Конвенсияи гурезаҳо яке аз функсияш, арои анализи ман ина доказать кардаги, ҷомеаи ҷаҳонӣ биам пешниҳод кардаги, Созмони Милали Муттаҳид биам, яъне ки мебиёӣ ту, мана мухолиф, интервю додӣ, интервю додӣ, мисол, Эмомали Раҳмон ҳам гуфта, сиёсатшо гуфтӣ, ана ҳамон прямой ҳаминоба метиҳам. Чӣ хел? Вақте ки ман ин давлатҳо ба помощь мегирад ку гуреза, гуреза помощь чӯ ҳозир гурезаҳо ба сахт гирифта ҳамаша депорт каросиям, барои ки проектҳо тамом шудааст, яъне ки проектҳои он тамом шудааст. Барои чӣ? Яъне ки ман ин давлатҳо ба ту мебиёӣ, мисол, гуреза муспурӣ, ҳама чи мегӯӣ, ино мегираду Эмомали Раҳмону худаш ба информация скачать мекунаду метиҳад идеяҳота, фаҳмиди? Идеяи мухолифа мегиранд, медузанд, идеяи ғуломоя, фаҳмидӣ, метузанд, ана ҳамоно ба метиҳам, бо ҳамоно худошоно сохта, бо давлат месозад. Чӣ хел, фаҳмиди гапи ман? Фаҳмо? Барои ана ҳамин чиз, ана ҳамин чизо ман ина эксперимент гузарондам. Ман ин чизо ҳама медонад ин чиза, фаҳмиди? Ҳатто Чат GPT ба нависӣ, мебурод номи ман кадӣ, фаҳмиди? Ман действительно ҷомеаи ҷаҳония, яъне ворид шудам, ҳамаша изучать кардам. Ман худам ҳуқуқшинос ҳастам, 17 сол таҷрибаи корӣ дорам почти, фаҳмиди? Лекин ана ҳамон маълумотро мегирду, он тарафро метиҳад. Эмомали Раҳмон, например, як вақт Созмони Милали Муттаҳид рафт, барои оби тоза 10 миллион доллар дод. Ёдат аст? Ҳаст новости об. Ана ҳамон 10 миллион доллар не, вай 10 миллион доллар метиҳад, ана ҳамон анаминои инвеститсия кардан, яъне ки пурди хӯрдан нами доштан. Чӣ фаҳмидӣ? Инҷа, мисол, манами лагеро, инами лагеро бошад, агар ман 8 сол боз лагеро мегардам, зиндоно, лагеро, фаҳмиди? Фаҳмо? Ҳамин хел ҷоҳо ба ман мегардам. 8 соло, ина 8 моҳ, 15 рӯз шуд, фақат ҷанг, кашокаш. Вақте ки ту якҷо мекунӣ, мегӯӣ, одамошонро мебиёрад, специально ҷоҳои мухолиф бошӣ, мухолифи ҳақиқӣ бошӣ, специально лагероба мемонанд, ки унҷо чиркини, чиркани, бадӣ, фаҳмидӣ, бадӣ, фаҳмидӣ? Ҳамин анамихе чизо ҳай, ки чтобы туя чӣ кор кунам? Шиканам, фаҳмидӣ? Шиканам, ақлан, фикран шиканам. Барои ана ҳамун чиз, вақте ки дига ин проектҳо намешавад, барои он ки гуфт, ин дафъаш ба Эмомалӣ мондим, е тамоми хешу дангарагиш овард, гуфт, ин дафъаш ба ина ҳайку ҳар куҷо ба калом мекунем, ҳар модара ширеша хӯрад, ахӯрдиш. Ман гуфтам, ку мо хӯрдем шири зани кӯлобиам, бадахшониам, ғарбиам, ҳамаи хӯрдагӣ. Мо шири ҳамаи мехӯронем, ҳамон решаш, ҳамон замина ҷудо мекунем, ҳар куҷо ба калом мешавад, ранги дайду. Фаҳмидӣ? Баъд биёд, агар ҳеҷ ке намебиёрад, месозад, яъне ки ҷудо намекунад. Ҳамехе каранд, но дасти шумо ки каранд. Ман бадӣ надорам шумо ба одами медонистагӣ, ахириша медонам. Ман медонам, ки ҳамин бозӣ аз куҷо идора шуд. Барои ҳамин ман шумо ба чӣ қасд гирам? Ман қасд намегирам. Якҷо шуда сохтан накор, а коллапс буровардан дар кор. Чӣ хел фаҳмидтон? Кори вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти корҳои дохила, мақомоти прокуратура, мақомоти амният, мудофиа, ҳамаи ман дарни шумо буром, яъне ки Эмомалӣ Раҳмон колхоз буром боша, ман дарни шумо буром. Шумо мана тарбия кардаги, зада зада. Ман шуморо ҳурмат мекунам, правильно тарбия кардаги шумо. Фаҳмиди? Азобу машаққат одама тарбия мекунад, правильно аст. Ман хафа нестиямаш, лекин якта чиз, ки шумо вазифаотон ҳамата якта чиз ҳама хел кунитон, ки аз дохили ҳизб, аз дохили мухолифо ҳар ки ҷудоӣ наандозад. Фаҳмитон? Ман ҳозир ҳамҷо Ҷамшед буромад, ҳа гуфтаму, ман ҷои бурда мепартоем, дар кор немоҳам ҷое ки ҷудоя. Ман ҳамин 3 соат ё 2 соат мекунам, ҳамина мемонам. Но шумо ҳамун 3 соаташа ман гуфтагӣ, ман ҳисоб кардем, 5 соат гап задам. Лекин шумо бояд донитон вазифаотон, ҳар ки ҷудоӣ меандозад, нест кунитон, дар кор нест. Ва анамун хоини миллат. Чӣ фаҳмидтон? Фаҳмидтон? Анамун хоини миллат, касе ки ҷудоӣ меандозад, қатъи назар ки вай, анамун хоини миллат. Анализ кунитон социальный сеть аша, Тиктокаша, ҳама ҷо. Касе ки мубурод, обрӯи миллата ҳарчи ҳарчи гуфта, девонаотон аку, блогер, ҳарчи ҳарчи сохтагиотон, худошон ҳарчи мекунад. Ҳофизатон, фаҳмидӣ? Ман бобои Эмомалӣ Раҳмон нестам, ҳофизо. Ман шуморо ҳурмат мекунам. Ҳофизотонам контрол кунтон, намедонам, ӯ блогерою масхарабозотонам контрол кунтон, ҳоҷиҳотонам. Ҳар як кас маданияти тоҷикие гум накунтон, тоҷик будана гум накунтон, ҳурмату эҳтирома гум накунтон. Барои пул, 5 доллар, 3 доллар, намедонам, 10 доллар подарка доданаш. Манам блогер ҳастям, намедонам, 5 сол, 7 сол Тикток, ҳама чи дорам, но ман намекунам ин чизоя. Бепул кара метиҳам, ягонташ монетизатсия надорад системи ман. Медонтон шумо накун ва ё ҷамъ кун, ҳамаша нест кун. Бояд мақомот инамин чиза контрол куни. Ҳар якти ту, ҳар касе ки дарни мухолиф биям, пур аст одамотон, кадомаш ки ҷудоӣ меандозад, нест кун. Вая ҳамехе кун, ки ҳамуҷо баравад, дарон ба даро паспорт гирифта, ҳамехе кун. Ман иҷозат метиҳам шумо. Фаҳмидӣ? Дасти моҳон дароз, зиқ нашам. Фаҳмидӣ? Ман ҳама ҷо ба ҳастиям. Ту кун, натиҷаша мебинӣ. Кадомаш ҷудоӣ меандозад, паспорт дошта бошам, зан гирифта бошам, шавҳар карда бошам. Фаҳмидӣ? Натарс, ягон тат натарс. Чи дарун ба будаги мақомот, чи берин ба будаги айку одамое ки роҳбарои ҳизбу ҳаракат, касе ки ҷудоӣ меандозад, кор кунтон қатиш. Фаҳмидтон? Гуфтам, бо мегӯям, он чизе ки инҷа мисол Ҷамшед гуфт, Ҷамшеда фаҳмидтон, қати шинтон. Касе ки Варшава ба ҳаст, равитон, қати Ҷамшед шинитон, суҳбат кунтон, проблемаша ҳал кунтон. Вай тоҷик аст. Фаҳмидӣ? Зинда боштон, саломат. Ҳамата ҳурмат мекунам, дӯст медорам, ягонта ман бадӣ надорам. Хайр, саломат боштон. Вақте ки ман кам мебурам, чӣ фикр накунтон, ман кор мекунам. Гӯйтон ки кор ман, проблемаи худам ман ҳаст. Фаҳмитон? Гӯйтон ки ман ягон кор мекунам? Не, ман мехонам, машқ мекунам, дигар кором мекунам. Фаҳмитон? Ман ягон кори, намедонам, бад намекунам. Ҳамҷо ба агентошонам ки ҷанг мекунам, ҳеҷ наёмага. Зинда боштон, саломат боштон. Натарс, ҳама ҳаме ту мана сохтагӣ, ки инами ҳашт, агар имрӯз ҳисоб кунем, ҳамин давлатҳо ба оварда қава кара задагиҳошон ба, фаҳмиди, 8 солу 8 моҳу 15 рӯз шуд, тан наметиҳам. Тамоми ҷо маҳкам, тамоми кора карам, тан наметиҳам. Анамун ашмон сохтагӣ, тан наметиҳам. Ҳамун кӯҳу анамун обу кӯҳу Тоҷикистоно бини, анамун сохтагӣ, анамун Худо сохтагӣ. Ман анамун ҳастам. Якум хокам мегӯям, обам мегӯям, халқам мегӯям. Чӣ хеле фаҳмидтон? Шумо азони ман ҳастед. Зада бошитонам, заҳр дода бошитонам, бадӣ карда, шумо халқи ман ҳастед. Чӣ хеле фаҳмидам? Фаҳмед, ҳамата дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Тоҷик душман надорад. Зинда бошед, саломат ҳама.